Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали ман Миробидов Иззат мебошам ва имрӯз ман ба шумо дар бораи листинги докс ва токенҳоро фурӯши миёкинӣ ва ғайраҳо дар бораи ҳамин докс гап мезанам. Хулос дӯстони азиз, 26 август ҳамин чиз токенҳои докс листинг шуданд ва ба тақрибан нархаш ба 10,000 тои токени ҳамин докс $12-13 ташкил дод. Мисол мана ҳоло ба анамин аккаунти дигарам дохил мешавем. Хулас мо чо кунем дӯстони азиз, баъд аз як чанд ҳафта мумкин ки баъд аз як ҳафта нархи докси мо хело ҳам паст мешавад. Ман дар инҷо 2278 дорам, дар сета аккаунт дорам. Дар сета аккаунтам тақрибан ҳамиқаи ки докс дорам ҳамагӣ грета 7000 то мешавад. Дар премаркет нархи амин докс ба 100 тояш, яъне ки $1 медоданд. 7000 тояш $70 мешуд, аммо вақте ки он чиз листинг шуд, тақрибан бар 1000 тояш $1 медодагӣ шуданд. Яъне ки 10 маротиба нархи он аз премаркет кам шуд. Премаркет ин чиз шумо ваъда медодед ки ман амин вақте ки докс мебурад, ман ба ҳамон шакли шахси харанда медиҳед ва он ба шумо пулатонро яъне ки перевод мекард. Хулас мо чо кунем вақте ки шумо ба кошелёк кушондед ва ҳамин чиз айдомо наборад ки кнопкаи вивод гум шудааст. Барои он ки онҳо ҳамин чизро гирифтанд, дар бораи ҳамин чиз гуфтаанд ки дар каналошон навистаанд ки кнопкаи вивод яъне ки бармегардад баъд аз як чанд рӯз. Ва касоне ки ҳамин токенҳои худро ба кошелёк бароварда натонистанд, ғам нахӯред дӯстони азиз, шумо метавонед ки баъд аз як чанд рӯзҳо токенҳоятонро ба кошелёк бароред. ба кошелёк баровардан ё ки ба биржа баровардан кадомиш хубтар аст? Ба биржа баровардагар дӯстони азиз аз шумо яъне ки комиссия талаб намекунад. Вақте ки шумо ба кошелёк мебароред барои ба биржа перевод кардани ҳамон токенҳоятон аз шумо камтар комиссия гирифта мешавад. Он комиссия хело ҳам кам мебошад, шояд ки 1-2 сомонӣ бошад, аммо ба биржа барорадагар комиссия лозим нест. Барои ҳамин комиссия яъне ки гирифтан шумо бояд ки комиссияро додан, шумо бояд ки тон харед. Якта тон бошад $70 сомонӣ меистад. Аз он грета 1 сом 2 сом мезанад, давома шумо фурӯхта метавонед. Хулас ба биржа гиред нақстар мебошад, вале плюсаш дар он аст ки шумо вақте ки ба кошелёк мегиред, ҳоло ман дар бораи ҳамин чиз гап мезанам. Дӯстони азиз, ҳоло чӣ хеле ки гуфтам, ба 10,000 тояш тақрибан мана BingX ба дохил мешавем ва ин биржа аст. Ба 10,000 тояш тақрибан ба 10,000 тояш $12 дода истоданд. Вақте ки ин докс ба фурӯш баромад, ҳоло инро обновид мекунем. Козе баромда аз нав дохил мешавем, барои он ки вай карда истодааст, лагат карда истодааст, ин ҳамаи биржаю ҳамаш. Мана ҳозир докс ба дохил мешавем. Мана докс, мана инро бинед. 4 соат гирем агар, мана дар аввал ба 10,000 тояш $9 медоданд. Он баланд шуд, ба $14 баромад ва гашта ба поён фаромад то $11 ба 10,000 тояш. Ҳоло бошад камтар баланд рафта истодааст. Ман ба шумо мегӯям ки худо хоҳад ҳоло ин камтар баланд меравад ба шояд ки ба ҳамин ҷо мебиёд, яъне ки $13 ба 10,000 тояш мебарад ва баъд аз ин ҳамиқа калибани мешавад, боло меравад, поён меравад, боло меравад, поён меравад ва дар оянда дар дохили як ҳафта ёки 2 ҳафта нархи он хело ҳам паст меравад. Шояд ки ба 10,000 тояш $5 медодагӣ мешавад. баъд аз он ки нархи ҳамин докс хело ҳам паст меравад, аз сабаби он ки ҳамин системи биржа чӣ хел кор мекунад, ино гӯш кунед. Мисол харанда бисёр шавадагар нархи он боло меравад, фурӯшанда бисёр шавадагар нархи он паст меравад. Барои ҳамин ҳоло ки аз сабаби он ки листинг дино шуд, нархи он камтар паст рафт ва имрӯзу пагоҳ нархи он хело ҳам паст меравад. Барои он ки монанди мо бисёр одамо ҳамин доксро бозӣ карданд то ки пул кор кунанда. Вақте ки ин листинг шуд, онҳо мана пул кор мекунем гуфта, ҳамаи онҳо ҳамин токенҳои худро мефурӯшанд. То ҳатто ман дар яке каналҳои тоҷикии криптосум дидам ки одамо нависта истоданд ки фурӯшем ёки харем нависта истоданд. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳоло нафурӯшед. Баъд аз грета 3 ҳафта
шояд ки дар нимаи дуюми сентябр нархи он хело ҳам боло меравад ва шумо метавонед ки 2 маротиба зиёд пул кор кунед. ғайр аз ин дӯстони азиз, яъне ки ҳамин хай хулас нафурӯшед, ҳоло нафурӯшед, баъд аз 1-2-3 ҳафта нархи он баланд меравад ва ман дар каналам мегӯям ки фурӯшем ё ки не. ғайр аз ин дӯстони азиз, дар кошелоки ҳамин телеграми мо стейкинг ном чиз баромадааст. Стейкинг аст чиз. ҳоло ба кошелок дохил мешавем. ин дигар аккаунтам будааст, ҳозир бинед инро. Так, ҳоло ба ҳамон кошелокам дохил мешавем ва ман дар бораи ҳамин чиз бонусҳо яъне ки гап мезанам. дар биржаҳои Bybitу боз дигар биржаҳо, хулас Binanceу дар ҳамонҷо бонус буд, яъне ки шумо $100 ба амин ягон чизро мехаред, $100 ба ва чӣ мешавад? Ба шумо ҳамин бонус ба докс медоданд 10,000 то 15,000 то 17,000 то. хулас ҳоло чо кунем мо? Ба ҳаминҷо дохил мешавад. Ман уже стейк мондагӣ, другие активе ҳаст. Инро бинед, ман 6 то доксам мондагӣ. Ҳамин пахш мекунем ва ҳамин хеле чиз кушода мешавад. Доход кител кардааст. хулас инро бинед, доход докс за тон ба ина тон мемонед, аммо доход докс за докс аст. Аминро пахш мекунем ва инро бинед, шумо то 300,000 то яъне ки гузошта метавонед. вақте ки шумо мисол ман 2500 янро гузоштам, дар то 31 август, яъне ки дар дохили як ҳафта он 300 маротиба бисёр мешавад. яъне ки агар ки шумо 1000 то 10,000 то докс гузошта бошед, агар он 30,000 то мешавад, нархаш 3 маротиба бисёр мешавад. барои ин чӣ кор кардан лозим аст? аввал доксро мемонед, баъд аз ин верификатсия мегузаронед. верификатсия ба дӯстони азиз чӣ лозим аст? ё ки паспорт, ё ки вид, ё ки водительский права, прави амон ронандагӣ. мана инро бинед, ҳамин хеле чизҳо лозим аст. ID картаам шояд ки шавад. хеле хулас ҳамин хеле чизҳо лозим аст. агар ки шумо 18 сола набошед, нағзеш ин корро накунед. агар 18 сола боло бошед, верификатсия гузашта метавонам гӯйтон. агар нағзеш ба ҳамин стейкинг гузоритон, ҳамаашро гузоритон, он ягон ҷо намерад. баъзе як кас савол дод ки ҳамин вақте ки стейкинг мегузорам ин бонус ба чизеҳои ман гум мешаванд, токенҳои ман не дӯстон, онҳо гум намешаванд. шумо метавонед ки вити винисти средства ҳаст, яъне инро пахш кунед, буроред. аммо аз сабаби он ки мо верификатсия гузаштагӣ монем, мо ба бонус дода намешавад. хулас дӯстони азиз, мана ҳамин буд видеои имрӯзаи мо, яъне ки докси худро ҳоло нафурӯшед. агар тавонед нағзеш ба ҳамин бонус, яъне ки ба стейкинг гузоред. агар ба шумо 18 сола набошад, агар нағзеш нагузоред, онро нигоҳ доред ва шояд ки дар аввали сентябр, шояд ки дар нимаи дуюми сентябр нархи докс хело ҳам баланд меравад. ман инро хай гарантия натиҳам, 80% гарантия метиҳам ки чиз боло меравад. хай хулас ҳамон вақт ба фурӯхта метавонед. хай дӯстони азиз, бо шумо дар мо ҳамин видеои зад. ба ҳама хайр, соку саломат бошед.